дар ҳама қисму воҳидҳои низомӣ артиши миллии ҷумҳурии тоҷикистон навазкарон баъд аз гузаштан аз курси кӯтоҳмуддати навазкарӣ савганди ҳарбӣ ёд мекунанд. ҳафтаи сипари гашта дар чанде аз қисмҳои низомӣ маросими савгандёдкунӣ ташкилу баргузор гардид. ҳафтаи равон дар яке аз қисмҳои ҳарбии Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маросими савгандёдкунии навазкарон бо иштироки ҳайати роҳбарии ин ниҳод, собиқадорони қувваҳои мусаллаҳ ва волидони сарбозон доир гашт. ҳайати шахсии қисми ҳарбӣ ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани ин чорабинӣ дар майдони қисми низомӣ саф ороста барои бо тантана гузарондани он омода буданд. пас аз ворид намудани парчами ҷангӣ ба майдон ва садо додани суруди миллӣ аз ҷониби ҳайати шахсӣ, сарбозони ояндаи ватан барои бо тантана ба ҷо овардани маросими савганди ҳарбӣ ҳар яке назди афсарон савганди садоқат ба халқу ватан ёд намуданд. қонуни асосӣ ва қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро қатъиян риоя менамоям. оинномаҳои ҳарбӣ амрҳои фармондеҳону сардоронро бечуну чаро иҷро мекунам. бо ёд намудани савганд ин сарбозонро зарур аст ки дар иҷрои вазифаҳои бардӯш дошта масъулиятшиносу риояи қоидаву талаботҳои оинномавиро дар мадди аввалин дараҷаи хизмати шабонарӯзии худ қарор диҳанд ва онро суботкоронаву муваффақона паси сар намоянд. зеро бар асоси бандҳои матни савганднома онҳо қавл доданд ки агар савганди ҳарбии худро шикананд, бигзор ба ҷазои сахти қонун ва нафрати халқ гирифтор шаванд. пас аз ба ҷо овардани маросими савгандёдкунӣ, собиқадорону намояндагон, инчунин падару модарони сарбозон суханронӣ намуда, навазкаронро барои соҳиб шудан ба номи пуршарафи сарбоз табрику таҳният гуфтанд ва ба онҳо ҷиҳати хизмати софдилона баҳри ҳимояи ватан, шукргузорӣ аз соҳиб истиқлоливу ваҳдати пойдор ва ҳифзи арзишҳои фарҳангию миллӣ муваффақиятҳо таманно намуданд. дар фарҷом расми гузашти низомӣ бо иштироки ҳайати шахсӣ анҷом дода шуда баҳри болидарӯҳии навазкарон барномаи фарҳангию фароғатӣ ташкил карда шуд. чун таъиноти хизматчиёни ҳарбӣ ин нави қушуни қувваҳои мусаллаҳ наҷот бахшидан ба зарардидагони офатҳои табииву техногонӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода мебошад, аз ин лиҳоз як гурӯҳи сарбозони қисми ҳарбӣ дар ин рӯз амалиёти шартии наҷотбахшӣ ва расондани кӯмак ба зарардидагону маҷрӯҳони офатҳои табииро нишон доданд. бояд гуфт ки ҳамзамон дар гӯшаи дигари қисми ҳарбии мазкур техникаву таҷҳизоти зарурии ин ниҳод ки барои рафъи ҳолатҳои фавқулода ва расондани кӯмак муайян шудааст ба намоиш гузашта шуда буд.